ассалому алайкум дӯстони азиз, ба диққат гӯш кунед. ҳамроҳи устод Давлат бародари азиз ки дар ҳамин сайтҳо беҳад шеърҳо суханҳои тарбиявӣ нисбати ҳамин ҷавонон мегӯяд, беҳтарин бародар ҳастай. Як бародараш буд, додараш буд, муроҷиат карда буд, хулоса суҳбат мо туғри нагирифта буд, нави навоз мефаҳмам худаш будаст. Бародари азиз, дар Москва, яъне дурусттараш бигӯм, кадми патени Москва ва подмосква доред, вид на жительство доред, РВП доред, чӣ мегӯям, паспорт доред, барои амиё аст. Шахсҳои бедокумент илтимос занг назанед. аз шахсҳое ки дигар шаҳрҳо бекоре патенти уҷаро доред, барои переаҳвол чӣ намефаҳмам, бо ҳамин бародарам мепурсед. Хулоса ки коргар дар корай. Коргар дар количествои 50 нафар. Усто, малярчи, капад, ламат, хулоса рӯзи корӣ аст. Нигаҳ кунед. ҷои ховтун метиҳанд. Трудовой договортун соз мекунанд офитсиална. Плюс ин регистратсия дар ҷои хов мекунанд ту, бо да автобусо ба ҷои кора мебаранд миёранд то ҷое ки ман информаои бародар напурсам, аю бародар мегуфта бидам. Хулоса ки ай 4300 4200 маош болои сар мешавад, вобаста аз ҳамин кор аст. бо хуб аз ин сухана устода метим. Устодҷон салому алайкум я борга. Хушрӯ бифаҳам чӣ кор аст, истароай мақсад ҳамаша бачо бифаҳмам. Бародарои азиз, кормон стройка, кори дарунӣ, кори фасадам дорем. Ҷои хов метро Волжский, ҷои кор дар чанд ҷози чанд район да кор дорем. Мисол ҳам наздики метро Волжский да хай метро қати мерем мием. Кори фасадам дорем, ай 5000 сар мешавад то 5400. Кори даруна мисол дорем, ҷои кори гарм 4 фасли сол кор дорем. Мақсад кор ҳамавақт кор ҳастай. Либосҳои зимнӣ, либосҳои летнӣ ва барои спецодежда ҳамаш аз ҳисоби фирмае. Яъне ба либосам таъмин. Яъне ки либос медурад куркаву шимаш, шапкаш, попшиш, каска ҳамаш медурад даруншо. Бале. Ва як savoli gap pesh gap bud. Баъд бачаҳое ҳастанд ки мераванд формаҳоро мегиранд, мегирезанд. Ё чӣ кор мекунед? Ин хеле шидаги ман медонам. Мешавад хеле хай як бачаҳои тоҷик худмон мо ҳама буварӣ дорем, ба ҳамин хотир як дигар хай худо инсоф ҷон мутан. Баъд официально шумо мекунед уҷа? Мо уҷа официально кор да мегирем, мо масъул аз ҳисоби фирма духтур мегзаранд, баъд кор мебуранд. Хай як хеле ҳолатҳо худмон ҳам шидагем рости гап, хай тоҷик як дигар нашавад, мо дигар ягон сухани баъд бигем, хай баъд аз ҳисоб мо штраф меспорим айтанӣ. Бале. Ба ҳамин хотир бародари азиз, кадимет ки кор мехостед, ин ин бародара ман наздик хеле гуфти худаш 5 сол чи ҳамдигар қади дар сайтҳо суҳбат мекардем, дар инстаграмҳо баъзе роликҳо хато накунам сторис мекардем. Аммо аз наздик суҳбат кардем бародари азиз, чӣ бигӯм дигар. Хулоса ҷои кори аниқ, боварӣ бародари азиз мо худаш телефонҳоро ҷо метиҳад, шогирдош метиҳанд. Илтимос аввал гӯш кунед, вақте меоед договорро гӯш кунед, бифаҳмед баъд. Не дуруст кор кунед, кори ман нашид, ана суми ман набитӣ. Ба ҳамин хотир ҳамин мегӯян аввал чӣ мегӯян? Ҷанги аввал халоси охирин маслиҳати, аммо аввал хубтар аст бародари, хоҳиш мекунам. Кадмет ки ҳамин наворро мебинӣ, медонам ки худат соҳиби кори, ҷои кори гарм дорӣ, дар кафе кор менӣ, магазин ҷои кор дорӣ, аммо мутаассифона хеле бародарое ҳастанд ки бекор ҳастанд, хованд. Ба хотири худо, ба хотири ҳамаё як лайки комментария монед то ҳамин навор паҳн шавад, ба ҳамаё бирасад. Ман ҳеҷ зубор нест, ман ягон алҳамдулилла ягон мушкилӣ нест, фақат ки бачаҳои бекор бисёранд, соҳиби кор шаванд. Як хуби дигар шамияе ки айам Тоҷикистон мерасанд дар Москва, уже аз ҳисоби фирма ҷои ховшон тайёрае, регистратсияшон тайёрае. Яъне ки ай Тоҷикистонам агар бипарам биям ҷои ховш ба кор намераванд. Не, то ҳуҷҷатҳо дуруст шидаанд. Хуб баъд ай ҷо як хеле мегап пешакӣ бигӯм ки ай Тоҷикистон парид аз самолёт омаду формат шумо ҷои ховш кардед, регистратсияш кардед, рафт патена спорт патена палушид кард, рӯй хурд. Ба чӣ кор менед? Хеле ҳам бисёр шидагиам, хай як худохушон ҳисобда. Баъд мо айтан штраф меспорим мегардем дига. Не, ман чора маслиҳати аввал кардам. Ба ҳам хотир як мо пасаратса мекунем одамое ки бисёр бишносем, мо то имрӯз як фақат одамое ки шинохтем, мешинохтем, аммо бисёр падвадӣ накардем. Хай як ин ҳолатҳо ҳам шидаги ҳастанд. Як хуби дигар шамия ки 15 рӯз пас даяму 2 бор маош метад. Ана нашоти маошаш мақсад ман худам бо дили пир кафолат метавонам, ба худи ман уже 4-5 сол мешавад дар ҳамҷа худам кор мекунам. Медонам ки мақсад ягон рубли ягон касои хурдагӣ нестам, 100% пулшона додестам. Аллоҳ баракатон. Баъд наги фақат ҳам тоҷикои худам минусоша мегӯяд, барое ки бисёр бародарое ки ман реклама кардам, хачо ҳамкорӣ дорум, шиносо дӯстон падвадӣ чӯ кардагианд. Мақсад нест ки ҳама ҳамихелай, аммо шахсое ки наворро мебинед ба ҳамин ақида меоед, шумо бидонед ки пасттарин инсонед, аммо ки дар ҳақиқатан омадӣ
کار کاری یا ماه 2 ماه محقول نشی یا که خونه مشکلی میشه و اقتدا همه انسانیت همین برادر نگریز خبر که اکجا منم خروز بعد میرم همین مرده که میفهم میگه برادر جون هم خیلی ایدی کار شه الله صبرت یا برای کارت رحمت برای دستگیر استاد که سوال دیگه با برادرای هستن که مثلا در تاجیکستان میان پولی پاتین ندارن مثلا پولی پاتینشون رو بردن میکنه پولی پاتینشون هم میتونه کار میبرن استاد پولان تو بیشتر با میام مثلا بعد پاتین همش دوغری میکنی بعد یک از برای خدا هست برادر ما همین مقصدمون بخدا قسم اکد دستگیری هم توجکان برادر رحمت خدا میاد خرسان میشم پروسو این من توشم بفهمید ما شیدگی ما که شما خیلی کردیم چی ما فهمیدم ما حالت شیدگی که در بجای خود تامین کردگی رجیستراسیون گرفته در خیلی نکته برآمده رفته همین پاتینا پالوچیت که برآمد برات دیگه باخت خیلی نبود در رحمان نبود در تلفنمون جواب نداد نه که ما همش برای خدا خیلی که برادرها نگاه کنید من با هیچ کار ندارم ما مسلمانیم الحمدلله 99% تاجیکستان بعداً با دین‌هایی هستن که خیلی بعضی‌هاش به هر ما با یگان دین کار نداریم اما یک کس است همین در یک کس زدی در تمیزنه با هم خاطر نیت بیه پروردگار برکتون میتیه الله در کسب کار مسلمانان تاجیکا برات چی میگم برکته خوب آقا جون سلامت باشید منظور احمد خوب زنگ بکنید زنگ زنید بنویسید